Салом алайкум, дӯстои азиз. Курси имрӯза: Орион Бонк, 1000 рубл 136 сомону 50 дирам. Эсхата, 1000 рубл 136 сомону 50 дирам. 100 доллар 1080 сомон. Душанбе Сити, 1000 рубл 131 сомон. Алиф Бан, 1000 рубл 136 сомону 50 дирам. 100 доллар 1080 сомон. Картаи Амонатбонк сум равонкунӣ 136 сомону 50 дирам мегзарад. Орион Бонк, 100 доллар 1080 сомон, 1000 рубл 136 сомону 50 дирам, 100 евро 1231 сомон. Коммерс Бонк, 1000 рубл 130 сомон. 16 апрел, Хумо, 1000 рубл 136 сомону 50 дирам. Спитамен Бан, 1000 рубл 135 сомон 90 дирам, 100 доллар 1082 сомон. Дӯстои азиз, дар канали мо обуна шавед, лайк монед, подписаться кунед. Мо ҳам ҳаракат карда, беҳтарин видеоро пешкаши шумо мегардонем. Раҳмат барои дастгиритон.